то рамазон якчанд рӯз монд фикр мекунем чӣ хел ин моҳро ниҳоят ба манфиат истифода барем. моҳи рамазон ин имконияти аҷоиб ва ҳадияи Аллоҳи бузургу тавоно аст ба мо барои қувваи рӯҳонӣ гирифтан ва беҳтар шудан. агар хоҳед ки бо самар истифода баред ин моҳро, ана якчанд маслиҳат барои оғозкунӣ иншоаллоҳ. маслиҳати якум: нақша бикаш. чӣ хеле ки мегӯянд, агар нақша накашед, барҳам мехӯред. дар ин рамазон нақша тартиб диҳед, нақшаи иҷрошаванда ва бо манфиат. чунин як чизи оддӣ ба монанди нақша кашидан аллакай кӯмак мекунад ва шуморо рӯҳбаланд мекунад, то ки дар ин моҳ ба мақсади худ бирасед. барои мисол нависед ки чӣ қадар Қуръон хондан мехоҳед, вақтро муайян кунед ва ҳар рӯз бихонед. маслиҳати дуюм: тақсимоти вақт. вақти шумо аз ҳама қиматбаҳост. дар ин моҳ оқилона тақсим кунед ва мукофотро интизор бошед. худдорӣ кунед сарф кардани вақтро дар чизҳои беманфиат, масалан беҳудагардӣ, дар ифтор бисёр нишастан, тамошои телевизор ва даромадан ба шабакаҳои иҷтимоӣ. агар вақтро моҳирона истифода баред ва иҷро кунед ҳар хел амалҳои ибодатро ба монанди намоз, хондани Қуръон ва зикри Аллоҳ, пас шумо зебогии ин моҳро мечашед ва ҳис мекунед қарибшавиро ба Аллоҳи бузургу тавоно. агар шумо ҳис кунед ки коре барои машғул шудан аст, такрор кунед чунин зикрҳоро ба монанди субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, ла илаҳа иллаллоҳ ва аллоҳу акбар. ин суханҳо хело сабуканд ба забон, лекин хело вазнинанд дар тарозу. маслиҳати сеюм: пайвастагӣ ин калид аст. аз ҳама амалҳои писандида барои Аллоҳи бузургу тавоно ин амалҳои пайваста аст, ҳатто агар хурд бошад, ҳатто агар иҷро кардани он сода ва осон бошад. муҳим он ки пайваста зуд иҷро шаванд ва ин сирри муваффақ будани туст. рамазон беҳтарин фурсат барои иваз шудан аст. рафтори хубро нигоҳ медорӣ, амали некеро иҷро мекунӣ дар ин моҳ ва баъд онро давом медиҳӣ, на танҳо дар моҳи рамазон, балки дар дигар моҳҳо низ. маслиҳати чорум: муҳити дурустро биҷӯед. чӣ гуна ки растание ниёз дорад ба миқдори дурусти об ва замини мувофиқ, муҳите ки шуморо иҳота кардааст таъсири сахт мерасонад ба имони шумо ва дар ин рамазон ҳам. барои мисол, намозро дар масҷид бихонед ва Қуръон бихонед бо дигарон. биҷӯед ҷойҳоеро ки дарс мегузаранд, чунки ин муҳите аст ки кӯмак мекунад барои иваз шудан ва беҳтар шудани шумо. маслиҳати панҷум: худро устувор кун. расидан ба чизи зиёде нисбат ба одатан тавоноият. ҳеҷ гоҳ худро назарнагирӣ накун ва ҳамеша дар хотир дор ки Аллоҳи бузургу тавоно ба ту ато кард ин фурсатро, то ки устувор кунад. чанд қадар зиёд кӯшиш кунӣ дар ин моҳ, ҳамон қадар фоида аст. танҳо фикр кун: бахшидани гуноҳҳо, халосӣ аз оташи дузах, қариб шудан ба Аллоҳи бузургу тавоно. инро ба худ мақсад гузор, то ки боз наистӣ. бигзор Аллоҳи бузургу тавоно барои ҳама бо манфиат кунад ин моҳро ва бигзор ки розӣ бошад аз рӯза ва намозҳоямон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.